زدم به درآمد من ایجا هم خستم اوجه بوغی کرد با ما ایگلیشون قبطه بوغی کرد من خلاص کردم. کبیر بозорзода аз саҳнаи марги бобояш қисса карда мегӯяд дар ҳузури ӯ аз ҷониби ҳамдияашон ба қатл расонида шуд. аланда гирифту бо ма ду маротиба бераҳмона зад бо он баъд аз дасти отам қапидану ба зону афтидан баъд ноки афтидану ами херхери куну. додгоҳи шаҳри хуҷанд моҳи январи соли равон ҳотам додоеви 41сола сокини деҳаи рӯгунди шаҳри Истаровшанро ба иттиҳоми авбошӣ ва аз беэҳтиётӣ ба марг расонидани Комил Шарипов гунаҳгор дониста барои 9 сол равонаи зиндон намуд. аммо маҳкумшуда нисбати ҳукм ба додгоҳи вилояти Суғд шикояти кассатсионӣ бурда, дар пайи он моҳи апрели соли равон додгоҳи Суғд ҳукми додгоҳи Хуҷандро қисман бекор ва маҳкумшударо ба таъини ҷарима ва татбиқи қонуни авф аз ҳабс озод намуд. ин амали додгоҳ пайвандони Комил Шариповро нигарон кард. нусхаи ҳукма додан ба мо баъди аз маҳбасхона озод кардан нусхаи ҳукма додан баъд мо чӣ кара шинос шуда баромадем ки ҳамин хеб бо воситаи ҷарима гирифтани чӣ аз маҳбасхона озод. ҳарчанд наздикони марҳум раҳоии ҳамдиҳаи худро аз зиндон амали ноодилона меҳисобанд, вале ҷониби маҳкумшуда назари дигар доранд. дар нусхаи ҳукми додгоҳи Хуҷанд омадааст гуноҳи Ҳотам Додоев бо далелҳои гуногун, аз ҷумла хулосаи экспертизаи тиббии судӣ, санадҳои аз назаргузаронии ҷойи ҳодиса ва захмҳои дар тан дошта исботи худро пурра ёфтааст. Комил Шарипови 61сола то замони маргаш ба ҳайси раиси Ассотсиатсияи истифодабарандагони оби дӯстии маҳалли зисташ кор мекард ва Ҳотам Додоев тавре наздиконаш гуфтанд раҳбари хоҷагии деҳқонии Додозодаро бар дӯш доштааст. адвокат ва пайвандони марҳум Комил Шарипов бештар аз он нигаронанд ки мурофиаи додгоҳие ки қарори авфи маҳкумшуда содир гардид бидуни ширкати онҳо гузаштааст. додгоҳи вилояти Суғд ба тамосҳои ба такрори мо посух надод ки мавқеашонро оид ба ин масъала бипурсем.